ҷабҳаи муқовимати миллии афғонистон вуҷуди ихтилофро дар сафи муборизаҳои ҷабҳа рад кардааст. Хабар дод Спутник Афғонистон. Ба иттилои манбаъ ҷабҳа бо нашри як изҳорот таъкид кардааст ки Амруллоҳ Солеҳ собиқ ноиби аввали раисиҷумҳури Афғонистон бо муқовимат розӣ асту ҳеҷ эътирозе надорад. Таъкид шудааст ки феълан дар ҷабҳаи муқовимат ҳеҷ ихтилофе мавҷуд нест. ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон таҳти роҳбарии Аҳмади Масъуд баъди ғасбкориҳои Толибон дар Афғонистон ташкил шуда таъкид мекунад ки алайҳи ин ҳаракати зургӯю тамомиятхоҳ барои дифоъ аз арзишҳои инсонию динӣ истодагарӣ хоҳанд кард.